дар вилояти Суғд давоми 3 соли охир шумораи сайёҳони хориҷ ба 3.7% баробар шуд, ки ин дар муқоиса бо солҳои истифода гардида чанд маротиба бештар мебошад. ин нуқтаро Абдумаҷид Раҳимов, мудири шӯъбаи рушди сайёҳӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҳангоми баргузории чорабинӣ, ки он ба ҷанбасти солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида шуда буд, таъқид намуд. чорабинии мазкур аз тарафи донишгоҳи давлати Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ташкил карда шуд. ӯ ҳамчунин таъқид намуд, ки айни ҳол дар вилояти Суғд зиёда аз 40 ширкатҳои сайёҳӣ расман фаъолият мекунанд. дар 2 соли охир бошад 21 ширкати сайёҳӣ иҷозати фаъолиятро гирифтанд. ҳамзамон ихтисосҳои географии сайёҳӣ ва менеҷменти сайёҳат, санъати тасвирӣ ва нақшакашӣ, ҳунарҳои халқии бадеӣ, ҳайкалтарошӣ, таъриху фарҳангшиносӣ, таъриху бостоншинос, забонҳои муосири хориҷӣ, таъминоти забонии робитаҳои байнифарҳангӣ, арабӣ, фаронсавӣ, таъминоти забонии робитаҳои байнифарҳангӣ, форсӣ, фаронсавӣ, санъати мусиқӣ ва таҳсилоти томактабӣ ва ғайра рӯи кор омаданд, ки оянда тахассусмандони онҳо дар рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва рушди кишвар хизмат хоҳанд кард. давоми 3 соли охир донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров барои омода намудани кадрҳои баландихтисос дар соҳаи сайёҳӣ ва туризм як кафедраи умумидонишгоҳии фарҳангшиносӣ ташкил намуд ва номи факултети геоэкологияро ба геоэкология ва туризм иваз намуд. ҳамчунин зиёда аз 10 ихтисоси нав дар донишгоҳ, ки вобаста ба соҳаи сайёҳӣ таъсис гардид. ин навгоне дар чорабине, ки бахшида ба солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ки дар қасри ҷавонон баргузор шуда буд, устодон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд маҳсули дастони худро ба маъризи тамошо гузоштанд. дар 3 соли охир дар вилоят дар ҷодаи пиёдасохтани ин ташаббуси наҷиби пешвои муаззами миллат хеле корҳои назаррас анҷом дода шуданд ва имрӯз устодон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров низ дар пайравии ин сиёсат ва ибтикороти муҳтарам раиси вилоят албатта тадбирҳои судманд меандешанд. дар донишгоҳ аз ҷониби устодон 42 номгӯи китоб, рисолаҳои илмиву таълимӣ таълиф карда шуд. таъсиси маҳфилҳои тарбиявию омӯзишӣ ва касбу ҳунаромӯзӣ, сеҳри сӯзан ва гулчини ҳунар ташкил карда шуд. яке аз аввалин чорабиниҳое ҳаст, ки дар ҷанбасти ин ташаббуси неки сарвари давлат доир гашта истодааст. ҳозирини гиромӣ, насли имрӯза, мо насли имрӯза дар қадам насли хушбахт ҳастем, барои он ки шоҳиди бори дигар баъд аз 1100 сол соҳиби истиқлол гардидани миллати тоҷик шудем. мақсад аз ташкили ин чорабинӣ ҷанбасти корҳои амалишудаи донишгоҳ вобаста ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар 3 соли охир мебошад. гузориши Мафтуна Шукурова, Насирҷон Абоев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.